салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Соли сахтиҳо пушти сар шуд. Дар асри 21 соли 2020 ҳамчун соли наҳс дар таърих мемонад. Барселона дар ин сол ягон ҷоиза ба даст оварда натавонист. Аз муваффақиятҳо дар даста боқӣ мондани Мессиро метавонем қайд кунем. Ин ҳам маълум нест ки нигоҳ доштани Месси ба манфиати Барселона буд ё бар зарари кор. Лекин аз президенти нобакор халос шудани даста воқеан ҳам бурди ягона аст. Умедвор ҳастем ки барои ояндаи нек соли гузашта қурбон шуд. Имсол президенти нав интихоб мегардад ва бо ин ҳамаи проблемаҳо ҳал мегарданд. Имрӯз мехоҳам барои шумо якчанд хабарҳоро пешниҳод намоям. Бародарон, барои дастгирӣ кардани канал ва тез баромадани видео лайки худро дареғ надоред, зеро ҳамаи чиз танҳо аз шумо мухлисони Барселона вобастагӣ дорад. Лайки шумо нишон медиҳад ки меҳнатҳои мо бефоида нест ва ҳавасмандии мо низ зиёд мешавад. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. аввалин тӯҳфа дар соли нав ба машғулиятҳо баргаштани Ансу Фати мебошад. Бозингари ҷавон дар аввал фақат дар зал машқ мекунад. Марҳилаи якуми барқароршавии машқҳои ҷисмониро дар бар мегирад. Умедвор ҳастем ки Фати баъди тавобат ба ҳолати аввалаш бармегардад. Ӯ на танҳо ояндаи Барса ба ҳисоб меравад. Дар ҳамин вақту соат бозингари ҷавон ба фигураи асосӣ табдил ёфтааст ва набудани ӯ сахт ҳис шуд. Вақте ки Месси машғули мубориза бурдан бо президенти клубро дошт, Фати голҳои Барселонаро ба ҳадаф мерасонд. дар ин ҷиҳат ҷои Суарезро ҳам ишғол кард. Дар набудани ӯ мухлисони Барса амил гардиданд ки Гризман сазовори боварӣ нест ва имкониятҳои голзаниро барбод медиҳад. Умед мебандем ки ин мушкили футболбози ҷавонро дигар ғам намедиҳад. Дӯстон, рӯзи 6 январ соати 23:00 ба вақти Москва Барселона дар меҳмонӣ бо Атлетик Билбао бозӣ дорад. Атлетик дин амрӯз тренери худро хориҷ карда, ба ҷои ӯ собиқ тренери Валенсия Марселино Гарсияро монд. Шумо ба ёд доред ки ин тренер дар финали Кубоки Испания бо Валенсия Барселонаро мағлуб карда буд. Лекин дар ҳама ҳолат ширкати 1xBet ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад. Аз ҳамин лиёз ман дар онҳо ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Дӯстони мо аз 1x барои як иштирокчиёни нав то $800 бонус медиҳад. Барои бонусро гирифтан ба ссилкаи комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди BARSATG регистратсия кунед. баъди аввалин ставкаи гардагиятон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Мино Райола, агенти Эрлинг Холланд овозҳо дар бораи ба дастаи Барселона гузаштани клиенти худро рад кард. Чанд рӯз пеш мушовири номзад ба мақоми президентии дастаи Барселона Эмили Русо гуфта буд ки агар дар интихобот онҳо пирӯз шаванд, Холландро ба даста меоранд. Хосе Мария Мингела, одами бовариноки президенти эҳтимолӣ, ҳатто бо Райола суҳбат карданашро эълон карда буд. Мо медонем ки Холланд бо кадом шарту шароит ба дастаи дигар мегузарад. Барселона имкони харидани ӯро дорад. Агар дар интихобот ғолибият насиби мо гардад, фардои он рӯз ба агенти Холланд занг мезанем ва шартҳои ӯро қабул мекунем. Мино Райола аллаке аз ин хабардор аст, гуфт Хосе Мария Мингела, одами бовариноки Эмили Русо, номзад ба президенти Барселона. Имрӯз Райола ин иддаоро рад кард ва гуфт ки бо ягон хел номзад суҳбат надошт. Хабари фейк. Ман ҳеҷ гоҳ бо ягон номзад дар мавриди трансфери Холланд суҳбат накардам ва нияти онро ҳам надорам. Агар моҳи январ ягон президент интихоб гардад, метавонад ба ман занг занад, гуфт Мино Райола. Аз ин бармеояд ки барои ғолиб гардидан дар интихобот ин номзад ҳам ваъдаи дурӯғ додааст. Эмили Русо нишон дод ки арзандаи президент шуданро надорад ва номи ӯро ҳам аз қатори номзадҳо метавонем хат занем. Мино Райола он қадар одами боваринок нест, лекин масхарабоз будани аксари номзадҳо бе ин ҳам маълум буд. Фақат Лапорта мемонад ки мухлисон дар интихобот бо умед овози худро метавонанд ба ӯ диҳанд. номзади дигар Виктор Фон ваъда дод ки агар дар интихобот ғалаба намояд, Хавиро тренер таъин мекунад. Дар сурати пирӯзии Фон тренер дарҳол ба истеъфо равон карда намешавад. Номзад ба мақоми президентӣ нақша дорад ки Роналд Куман ин мавсимро то охир бурда мерасонад. Агар натиҷаи даста қонеъкунанда набошад, он вақт Хави ҷои ӯро ишғол мекунад. Легендаи Барселона то он вақт ба ҳайси менеҷери генералӣ дар даста фаъолият хоҳад кард. Агар Куман ба муваффақият ноил нагардад, Хави ду вазифаро дар як вақт анҷом медиҳад. Дар ҳар сурат тренери ҳозираи Алсад дар моҳи март ба даста даъват мегардад, агар Виктор Фон дар интихобот ғалаба кунад.
хави мисли Алекс Фергюсон дар Манчестер метавонад ду вазифаро дар як вақт иҷро намояд. ҳоло бошад ба Роналд Куман бояд имкон диҳем ки як сол кор кунад. дар миёни мавсим ба истеъфо роҳон кардани тренер кори оқилона нест. проблема дар он аст ки айни ҳол дар Барселона ягон нақшаи мушаххас вуҷуд надорад, гуфтааст Виктор Фонт. пештарро гуфта буд ки агар дар интихобот ғолиб гардад, Кроефро ба даста даъват мекунад. дар мавриди Хави ҳамчун тренер чизе гуфта наметавонем, чунки ӯ дар дастаи Алсад натавонист ба марҳилаи ниҳоии Лигаи Чемпионҳои Осиё роҳ ёбад. ҳатто Санти Казорло ба ӯ кӯмак накард. Фонт аллакай ӯро ба Фергюсон баробар мекунад. ба ҷои Каутино дар моҳи январ Барселона ягон бозингар намехарад. маълум гардид ки бозингари бразилӣ давоми 4 моҳ ба даста кӯмак карда наметавонад. умуман Каутино бе ин ҳам ба даста ягон нафъе намерасонад. шояд аз ин хотир набудани ӯро Барселона ҳис намекунад ва ба ҷояш ягон бозингари дигар намехарад. ҳамчунин ба Ливерпул 18 миллион евро пардохт намекунанд. ба Каутино шифои комил мехоҳем, лекин ҷароҳати ӯ ҷиҳатҳои мусбӣ ҳам дорад. агар футболбози бразилӣ 12 маротибаи дигар дар ҳаёти Барселона ба майдон мебаромад, лозим буд ки ба ҳисоби Ливерпул 18 миллион евро гузаронанд. бо сабаби ҷароҳат Каутино наметавонад 100 бозӣ анҷом диҳад. паулои хуби дигар он аст ки акнун Пуч имкон дорад ба ҳаёти асосӣ роҳ ёбад. тренери дигар наметавонад баҳона пеш орад ва бозингари ҷавонро чап гирад. ба иттилои маҷаллаи Мундо Депортиво, Барселона барои харидани футболбози нав пул надорад. бе фурӯхтани ягон бозингар даъват кардани футболбози нав ғайриимкон аст. ҳадафи асосии Барселона Мемфис Депай мебошад ва ӯро ҳам мехоҳанд бепул соҳиб шаванд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса Тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.